Эй бандаҳои Худо, намоз хонед, аз намоз даст накашед, аз намоз безор нашавед. Намоз баракат, намоз файз, намоз нусрат, намоз ҳидоят, намоз валлоҳи шуморо аз ин кризиси иқтисодӣ раҳо мекунад. Намоз медонад ки ин балоҳо аз рӯи чӣ болои ин миллат омад, медонад ки ин қадар ғам ва андӯҳ ва касал ва дард болои ин миллат барои чӣ омад? Барои ки мардум аз намоз дур шуданд, аз ҷамоат дур шуданд, ҳаромхӯр шуд ин миллат, ҳаромкор шуд ин миллат, аз Худо дур шуд, аз имон дур шуд, аз Қуръон дур шуд, бесатр шуд, беҳаё шуд. Худо бало ро болои ин миллат овард. Бинобар ин лиҳоз, бародарони азиз, акнун ман напурсидам ки намоз мехонам, намехонам. Ҳоли баъди ман Худои ин мепурсад, Худо ки соҳиби банда мепурсад: ман Раббука, Худои ту кист? Рабби Аллоҳ. Ин Худоро саҷда накарда бошӣ, метавонӣ ки бигӯӣ Рабби ман ту ҳастӣ, Худоё?